давоми як ҳафтаи моҳи декабр 5 нафар сокинони шаҳри Хуҷанд аз захми дандони ҳайвонот осеб диданд. Аз ин шумора 4 нафар аз захми дандони саг ва 1 нафар аз харгӯш захм бардоштанд. Мавлуда Аҳророва, ёрдамчии духтур эпидемиологи Маркази назорати давлатии Сентери эпидемиологии шаҳри Хуҷанд, мегӯяд, ки оиди осебдидагон ба марказ хабарномаи фаврӣ ворид шудааст. 4 нафар сокиноне, ки аз захми дандони саг осеб диданд, 3 ададро саги маълум ва 1 ҳолати дигарро саги номаълум ташкил медиҳад. Мутахассисон сари вақт бо осебдидагон суҳбат намуда ваксини зидди бемории ҳориро гузаронданд ва хушбахтона ҳоло вазъи саломатии онҳо хуб аст. вақте ки хабарномаи фаврӣ мо гирифтем, мо ва омад аз мисол нуқтаи осебшиносӣ ё аз беморхонаи клиникавии шаҳри рақами 1 мо омад, ки мо рафта хонааш ба мерим, манбааш ба рафта ҳамсуҳбат мегузарим, муоинаи эпидемиологӣ мегузаронем, санади муоинаи эпидемиологӣ пур мекунем. Агар вақте ки ҷабр дидагон аз ҳайвоноту хояндаҳо нагирифтааст ваксина, мо мегӯем, ки рафта гиранд ваксинаҳоя, чунки оянда ба бемории хори девонагӣ гирифтор нашаванд. бино ба иттилои мудири шуъбаи эпидемиологии Маркази назорати давлатии Сентерии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд Гулнора Умарова, давоми 11 моҳи соли ҷорӣ дар умум 567 нафар сокинони шаҳри Хуҷанд аз захми дандони ҳайвонот осеб диданд. Бештари ҳолат дар ин давра аз захми дандони сагу гурба ба қайд гирифта шудааст, яъне аз теъдоди умумии захм бардоштагон 249 нафар аз захми дандони саг ва 287 нафар аз захми дандони гурба осеб диданд. масъулин гуфтанд, ки осеби сокинон танҳо аз захми дандони саг нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта наздик 10 адад зиёд шудааст. аз 249 ҳолати саггазида бошад, 167 ададро саги маълум ва 82 адади дигарро саги номаълум ташкил медиҳад. иттилоъ дода шуд, ки ба ҳамаи захмбардоштагон сари вақт ваксини зидди бемории ҳорӣ гузаронда шудааст ва дар ин давра то имрӯз ягон ҳолати гирифтории сокинон ба бемории ҳорӣ ба қайд гирифта нашудааст. ба шахсоне ки аз газидани саг ё дигар ҳайвонҳои хонагӣ маълум номаълум осеб дидаанд, мутахассисони мо метавонанд ба онҳо маслиҳатҳо диҳанд оиди ба ваксина фаро гирифтан дар шаҳри Хуҷанд дар шуъбаҳои муассисаҳои тиббӣ, инчунин дар маркази саломатии 1 махсус ҳамин гуна шуъбаҳо ҷорӣ карда шудааст, ки барои осебдидагон ёрии аввали тиббӣ мерасонанд ва барои ба фаро гирифтани ваксина ёрӣ расонда мешавад. ин маслиҳатҳоро мутахассисони мо вақте ки ба манбаъ мераванд ба шахсони осебдида фаҳмонда медиҳанд, корҳои фаҳмондадиҳӣ мебаранд. иттилоъ дода шуд, ки теъдоди умумии 567 нафар сокиноне, ки аз захми дандони ҳайвонот осеб диданд, дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта 72 ҳолат зиёд мебошад. сокинони аз захми дандони ҳайвонот осеб дида асосан истиқоматкунандагони маҳаллаи Чашма, Фикраноҳии 18, кӯчаи Сирдарё ва маҳаллаҳои 34 32 мебошанд. сабаби зиёд шудани ҳолатҳои осеби сокинон аз захми дандони ҳайвонотро мутахассисон ба саривақт муроҷиат кардани сокинон ба марказҳои тиббӣ вобаста мекунанд, зеро мушоҳида мешавад, ки имрӯзҳо сокинон ҳангоми ҷиддӣ захмдор нашудан ҳам зуд ба духтур муроҷиат мекунанд, ё ин ки гурӯҳе аз онҳо ҳарчанд ҷои истиқоматашон дар ноҳия аст, аммо ба марказҳои тиббии шаҳр меоянд. маҳз аз ин хотир теъдоди осебдидагон аз захми дандони ҳайвонот дар шаҳри Хуҷанд зиёд шудааст. бо вуҷуди ин мутахассисони Маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологӣ ба ҳар як инсони аз захми дандони саг ё гурба осеб дида ҳатман сӯзандории зидди бемории ҳориро мегузаронанд. сари вақт ба муассисаҳои тиббӣ муроҷиат накунанд, ин метавонад ба бемории хорӣ гирифтор кунанд. агар вақте ки вай ҳайвонҳое ки шахс аз он осеб дида буд, агар ба бемории хорӣ гирифтор бошад, ин бемории хорӣ дар муҳлати 10 рӯз манбаи сироят муайян карда мешавад. агар ҳайвоне ки шахс аз ҳамон ҳайвон осеб дида бошад, дар муҳлати 10 рӯз вай ҳайвон агар даргузарад, яъне фавт шавад, шахсе ки ба муассисаҳои тиббӣ муроҷиат накард, вай ҳам метавонад ба ин бемории вазнини хорӣ гирифтор шавад, ки оқибати он ба марг оварда мерасонад.
дар ҳамин ҳол аз корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри хуҷанд иттилоъ доданд ки давоми 11 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳр 2336 адад сагҳои дайду ё худбесоҳиб безарар карда шудаанд. ин рақам дар муқоиса ба ҳамин давраи соли гузашта беш аз 800 адад зиёд мебошад. таъкид гардид ки сагҳои дайду бештар дар фасли сармо зиёд мешавад, зеро дар ҳавои сард аксари сагҳо бинобар гуруснагӣ ба мавзеъҳои серодам мефароянд. хизматрасони мо дар ҳудуди шаҳр бевосита бо назорат ва ҳамроҳии кормандони шӯъбаи вазорати кории дохилӣ дар шаҳри хуҷанд корбарӣ карда мешавад ва дар як ҳафта бо ҳамроҳии онҳо тибқи дархости қабулшуда аз тарафи шаҳрвандон 3 маротиба ба иҷроиши кор мебароянд. шаҳрвандон метавонанд барои дархост додани хир кардани сагҳои дайду ба телефонҳои боварии корхона яъни 92 772 2303 метавонанд муроҷиат кунанд. мушоҳида мешавад ки ҳоло гаштугузори сагҳои дайду бештар дар микроноҳияҳои 3, 8 ва 12 шаҳр зиёд ба назар мерасад. бинобар ин дар ин мавзеъҳо кормандони корхонаи воҳиди давлатии коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳри хуҷанд корбариро ҷоннок кардаанд. корҳои безараргардонӣ бошад танҳо дар асоси дархости сокинон ва муроҷиатномаи маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳр ба роҳ монда мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.